Ассалому алайкум, дӯстони азизу ва тамошобинони муҳтарам. Ҳама каса хуш омадин ба канали влогҳои оилавии мо. Умедворам, ки ҳаматон хубен, сиҳат саломатен. Худоро шукр, ки мо ҳам нағз ҳастем. Дӯстони азиз, влогмон сар шуд аз роҳ. Мо боша кор рафтистем. Мо да соат қариби 7 кормон сар мешавад, соатҳои 8. Иншолло, ки то соатҳои 8 расида меравем. Автобус дар вақтш омад. Дар инҷа боша аллакай расидем. Фуромадем ай автобусу. Ба тарафи корхона равонем. Имрӯз бошад ҳаво хунук. Ҳар рӯз як камтар хел гарм мешавад, барфҳо об мешаванд. Бо бегунӣ мебинем, ки бо барф задай. Хулас ҳаво хунуки бад. Ҳозир мо бояд ай роҳ гузарему. Камтар вақт дорем. Медуроем магазинда. Мо ҳам хел пешай баромадан соатҳои 5 ужин мекунем. Дигар ягон чӣ намегирем катимон хӯрданӣ. Аввало мегирифтем, авқот мегирифтем. Барои мисол як-ду рӯз хел гишна мешидем, мехӯрдем. Баъдан хеле ки дигар намефорад дар вақти кор. Мисол ҳастанд коргарон мераванд, мисол абед мекунанд. Лекин мада онқадр намефорад абед кардан. Ман амиқае ки мисол магазин медурам, ягон хел ширинӣ, ягон хел об мегирам. Тамом. Ҳамин хел кор мекунем то саҳара. Ҳозиран ҳамин хел ай роҳ мегзарему. Ана у тараф магазини Магнитай. Ай Магнитам намегирем ягон чӣ. Баъд да ҳамун наздикаки корхонамон магазини Маяк дорем. Ман шумода нишон додагиам. Ай ҳамуҷа хай даромада ягон ова, ягон мисол шириния, ягон чӣ мисол мехарему мерем. Дӯстони азиз, дар инҷа мебинен ин аллакай рӯзи дигар. Ин уже аллакай ман хонада саҳар омадам ай кор. Мисол рӯзи оддихай. Ҳама дар хона буд. Шавҳарам дар хона оддих шуд. Хай мо хоб кардем. Хоби шавмона вай кардем, гирифтем. Хестем. Бегонида мора хезонданд, ки мебинем хай шавҳарам ҳамроҳи духтарчам хел авқот тайёр кардиянд. Духовкада картошкаву грибиро фаршировни кардай. Хелам бамаза шитем якҷоя, ужин кардем ҳама каса. Ин шабам гузашт. Инеш боша рӯзи дигар. Рӯзе ки бо мисол оддихи дуюм рӯз монд. Хел ҳама каса як буромадем берун. Магазин рафтем. Магазини ДНС. Хостем як телефонҳоро тамошо кунем. Барои чӣ ки шавҳарма телефонаш вайрон шидай. Заряд намегирад, заряд наметиҳад батарейкаш. Амуда хостем як тамошо кунему. Мисол шавад ягон хел телефон мисол харидорӣ кунем. Баъд хостум камтар ай ҳамин магазин шумода навор кунам. Ина инҷа телевизорро мебинен. Нархошонам метованд. Инам хел кам-кам ҳамин магазина навор кардам. Дӯстони азиз, хай то охири навор моро ҳамроҳӣ кунен ҳатман. Ҳамон лайкотонам мисол аз хотир набарорен, зер кунен, дастгирӣ кунен. Барои одамое ки мисол то имрӯз ҳамроҳи моанд, аз ҳамаи шумо миннатдорум. Раҳмат барои комментарӣ, раҳмат барои мисол лайкотон. Ва хоҳиш мекунам, ки моро мисол бо дальше дастгирӣ кунен. Мисол наворомонам мисол хай ягон камбудӣ боша, ҳатман камбудиёша мисол нависен, гап занен. Ва ҳатман ҳамун лайкҳорам зер кунен, аз хотир набарорен. Ҳаянам хе дӯстони азиз, ҳозир камтар ҳамин магазинда мегардем, навор мекунем. Баъд буромада магазини либоса мерем. Барои кӯдако бояд носки харам. Бояд ки хел ягон майкаву шортику ҳам хеле чизо харам. Амин мада вале вай заказ кард, ки аяҷон мада спортивни шортики сиёҳ, футболкаи сафед. Дӯстони азиз, тамошо кунен. Ана дар инҷа вай швейни мошинкои арзон шудай.
мошинкои нағз будай. ман хидмки дузанда ҳастам. намехел хай дар ин Россия масалан чӣ медузем, хай мил чизои худмона барои худмон курта мисол бая медузему, леки дар вақташ дар Тоҷикистон ман мисол кор мекардам, медухтем. чанд сол шудае ки дар ин Россия дига оқадарам мисол намедузем, ғайри мисол либосҳои барои худмон. намхе дӯстони азиз, хай то охири навор моро ҳамроҳӣ кунед. тамошобинон, мо бошад рафтем хай мисол магазини либоса чизои дар коримона гирифтему, баъд омадем магазини карусел. мо дар магазини карусел ҳастай хела буд, намедонам 1 сол ё 2 сол шуд мо ҳам магазин надромадагем. барам қа ҳамаш ки дар як ҷо буд, хай дромадем бо хустем ягон продукта, ягон чи мисол бихарем, баъд якбора равем хона. намхе дӯстони азиз, пештар ин магазин бисёр қариб ки ҳар рӯз медромад, шавҳарам харид мекард. ҳозир хела ки мисол набудем, вақте ки мисол омадем магазина дидем тамоман ранги пештара нест. пештар пур буд, обод буд, бисёр мисол выбори мисол пекарня дошт. пекарняшда бисёр булочкаву ҳар хел сир кативу мисол чеснок кати бисёр ва ёбда нозикам шуда. дӯстон, мо боша ҳама каса омадем хонада. дар ин ҷа ман имрӯз тайёр карданиям вай самбусаи гӯштӣ ва мантӯи кадугӣ. ҳама чизоя намехел майда кардем, дар болошон намак, приправа, кориандр, мурч, зира ҳамаша якҷоя кардему ҳозир вай мекунем. самбусаву мантӯ мепечонем дӯстони азиз. намхел ва ами фаршда вай меандозам равғану баъд камтар об мерезам. об ҳатман ай, барои чӣ ки вақте ки об мерезем фарши гӯштида об кати ҳамо гӯшт тезтар мепаза, мулоим меша. дар ин ҷа боша анаи чӣ мегӯянд начинкаи вая мантӯи кадугиро тайёр кардам, леки кадура ман тёрка намекунам. кадура намхел вай мекунем кубик кубик майда мекунем, тёрка мекунем, сокаш бисёр мерава, барам қа тёрка намекунем, намхел майдаш мекунем, беҳад нағз намхел. дар ин ҷа тайёр кардистем хамирша. ма ами гуфти гапу ҳама вақт духтарам дар грузит кардагиам. барои чӣ? Барои ки духтарам беҳад хамирша аҷоибот тайёр мекунад. аҷоибот ами қоидавӣ бигем барои самбусаву манту. ай дасти ман намешай хел. ай ма ами мистаратса кунам, се равно хамирам суст меояд.
хамирои ма барои нон, барои мисол дигар чизо беҳтарина. Ҳамин имина ки хамири пилмен мантура ҳами хел сахт кардан дар кор хушрӯяк айба намебарояд. Манам хел дӯстони азиз, ҳамроҳи мо бошен. Имрӯз манту мехӯрему самбуса мехӯрем. چشما بیو